ассалому алайкум. Силкаи наворҳои қаблиро метавонед аз описание видео пайдо кунед. дарахти дӯстӣ тақдим мекунад. ҳаргоҳ майл ба гуноҳ кардӣ, ин се нуктаро фаромӯш макун. аллоҳ мебинад, фариштагон менависанд, дар ҳар ҳол марг меояд. Всякий раз, когда вы грешите, помните эти 3 пункта. Аллах видит, ангели пишут, во всяком случае смерть идет. Гуноҳ қилганingizda ushbu 3 ta fikrni eslang. Alloh ko'radi, farishtalar yozadi, baribir o'lim keladi. When we are tempted to sin, we must remember that Allah is watching us. The angels are recording.